дар муқоиса ба давраҳои пеш аз рушди саноат ҳарорати сайёра аллакай 155 дараҷа гармтар шудааст, ки паёмадҳои он дар саросари ҷаҳон эҳсос мешаванд. дар оянда ҳарорат боз гармтар мешавад. то соли 2025 дар муқоиса бо 2 даҳсолаи қаблӣ теъдоди кӯдаконе ки дучори гармои шадид мегарданд 8 маротиба меафзояд. пеш аз оғози сафарамон ба қуллаҳои яхпӯши Тоҷикистон биёед аввал аз чӣ будани гармо ки ҳамин пиряхҳоро об мекунад огоҳ шавем. аз солҳои 50-уми асри гузашта ҳарорати миёнаи ҳаво дар Тоҷикистон 112 дараҷа афзудааст. ин афзоиши мунтазамест ки аз оғози раванди бисёр нигаронкунанда гувоҳӣ медиҳад. интизор меравад ки он идома ёфта то соли 2030 ба 1,7 дараҷа, дар соли 2050 ба 3,1 дараҷа ва соли 2080 ба 5,4 дараҷа мерасад. аллакай ба 2,6 миллион кӯдак ки тақрибан 74% кӯдакони кишварро ташкил медиҳанд, тобистонҳои гарм инчунин замин ва ҳавои хушк таъсир мерасонанд. салом, ман Нуқоби Зарин ҳастам, паррандаи миллии Тоҷикистон. ман асрҳои тӯлонӣ бо ифтихор ин кӯҳҳо ва дарёҳоро нигоҳубин мекунам. имрӯз ман шуморо ба сайри тамоми Тоҷикистон мебарам, аз пиряхҳои баландтарин то водиҳо, то ин ки таъсири тағйирёбии иқлим ба кишвар ва кӯдаконро ба шумо нишон диҳам. замони пиряхҳои Тоҷикистон барои миллионҳо нафар одамон манбаи ҳаёт буданд. дар мавсими хушксолӣ 70% оби дарёҳо аз ин ҷо меомад. манбаи ҳаёт барои кӯдакон ва оилаҳо дар Тоҷикистон. аммо бо идомаи гармшавии иқлим ин пиряхҳо оҳиста оҳиста об мешаванд. аз солҳои 50-уми асри гузашта инҷониб зиёда аз 1000 пирях дар Тоҷикистон пурра об шудааст. дар назар аст ки то соли 2050 ҳудуди пиряхҳо 15-20% дигар кам мешавад. аксари пиряхҳои хурд таҳти хатари дар тӯли 30-40 соли оянда нест шудан қарор доранд. бо гармшавии иқлими Тоҷикистон пиряхҳо об шуда боиси баланд шудани оби кӯлҳо мегардад. замоне ки садди ин кӯлҳо рахт намеёбад, обхезӣ дар маҷрӯи худ ҳама чизро хароб месозад, мисли хона, мактаб ва инфрасохтори зарурӣ. ҳамин тавр ҳамасола ба буҷети Тоҷикистон 48 миллион доллари амрикоӣ хисорот ворид мешавад. ин харобӣ ба таври шадид хадамоти аввалия барои кӯдаконро халалдор мекунад, аз қабили таҳсил, тандурустӣ ва макони зисти амн. ҳамин тариқ некӯаҳволи онҳо таҳти хатар қарор мегирад. имрӯзҳо аз ҳар 5 кӯдак 1 нафар таҳти хатари аз обхезӣ зарар дидан қарор дорад. дар вилояти Хатлон вазъият шадид аст. дар ин вилоят 80% хисороти асилҳо дар кишвар ба қайд гирифта шудааст ва 45% кӯдакон дар хонаводаҳои умр ба сар мебаранд ки барои хароҷоти таъҷилӣ маблағ надоранд. паст шудани сатҳи об анҷоми хатарҳо нест. аксар вақт обхезиҳо боиси офатҳои дигар мегарданд, аз қабили ярч ва сел. оилаҳо маҷбур мешаванд ки макони зисти худро тарк кунанд ва кӯдакони онҳо аз хона ва маҳаллаҳои худ дур мешаванд. мактабҳо хароб гардида, дастрасӣ ба таҳсил қатъ мегардад, зеро ки синфхонаҳо зери об қарор мегиранд ё хатарнок дониста мешаванд. чун ин ҳолат ба саломатии кӯдакон хатарнок буда, онҳоро ба оби ифлос ва бемориҳои сироятӣ рӯбарӯ мекунад. инчунин боиси захмҳои равонӣ мегардад, аз қабили изтироб, тарс ва бесуботӣ. акнун ба поён ҳаракат мекунем ва инҷо ҳолати баръаксро мебинем. обхезӣ дар болооб боиси норасои об дар поёноб мегардад. имрӯзҳо тақрибан 26% кӯдакони кишвар ҳадиақал таҳти хатари сатҳи миёнаи хушксолӣ қарор доранд. чунин фишори афзояндаи иқлимӣ ба таъмини оби ошомиданӣ ва парвариши озуқаворӣ зарар мерасонад. тақрибан 45% аҳолии Тоҷикистон то ҳол ба оби бехатарии ошомиданӣ дастрасӣ осон надорад ва қариб аз ҳар 5 нафар як кас аз чӯҳҳои содасохт ё оби болои замин истифода мекунад, ки аксари вақт дар тобистон хушк мешаванд. замоне ки ин манбаъҳои маҳдуд мавриди зарбаи иқлимӣ қарор мегиранд, на танҳо миқдор балки сифати об низ зарар мебиранд. дар натиҷаи хушксолиҳо об метавонад беҳаракат монда аз микроорганизмҳои зараровар пур шавад ва обхезиҳо аксар вақт оби кӯрезӣ ва партовро бо оби дарё ва чӯҳҳо омехта месозанд. дар натиҷа об ифлос мегардад.
мегардад, ки одатан дар муқоиса ба калонсолон бештар ба кӯдакон зарар мерасонад. хушксолиҳои такрорнашаванда ва манбаъҳои харобшудаи об на танҳо ба оби ошомиданӣ, балки ба сифати замин низ таъсир мерасонанд, ки аллакай аз таъсири олудашавӣ ва буридани ҷангалҳо заиф гардидааст. ҳудуди ҷангалзорҳо ба таври назаррас коҳиш ёфта аз 25% то 3% кам шудааст, ки боиси суръат гирифтани эрозия ва паст шудани ҳосилнокии замин гардидааст. илова бар ин, бидуни монеаи табиии дарахтон хатари ярч ва сел афзуда боз ҳам ҳаёти ҳаррӯзаи кӯдаконро зери хатар мегузорад. чунин фишор ба заминро олудагӣ шиддатноктар месозад. ҳама сола дар тоҷикистон зиёда аз 4 миллион тонна партовҳои маишӣ ҷамъ мешаванд, аз ҷумла тақрибан 321 000 тонна партовҳои пластикӣ, ки аксари он заминро олуда месозад. харобшавии замин якҷо бо пастшавии дастрасӣ ба об мустақиман ба бехатарии озуқаворӣ таҳдид мекунад. маҳаллаҳои зиёди тоҷикистон барои обёрии замин аз оби пиряхҳо ва обшавии барф истифода мебаранд. интизор меравад, ки то соли 2050 истеҳсоли зироат, аз ҷумла зироати муҳими иқтисодӣ мисли пахта ва гандум 8% коҳиш меёбад. чунин ҳолат махсусан ташвишовар аст, зеро ки рӯзгори қариб нисфи аҳолии деҳот ё худ 47% аз кишоварзӣ вобаста аст. бо дар назардошти он, ки аз ҳар 3 кӯдак як нафар таҳти ноамнии шадиди ғизоӣ умр ба сар мебарад, хисорот ба ҳосил махсусан ба ҳамин кӯдакон зарар мерасонад. пешбинӣ шудааст, ки дар байни кӯдакони то 5 сола ноамнии ғизоӣ 10% ва камғизоӣ 4,4% меафзояд. чунин ҳолат махсусан ташвишовар аст, зеро 9% кӯдакон аллакай дучори камғизоӣ мебошанд. ҳатто афзоиши ками ин нишондиҳанда метавонад ба инкишофи ин кӯдакон зарари ҷиддӣ расонад. аз кӯҳҳои баланд то водиҳои ҳосилхези мо он ҷаҳонеро, ки мо ҳоло эҷод мекунем, ба кӯдакони саросари осиёи марказӣ мерос мемонем. якҷоя мо ҳамаро даъват мекунем, ки пирях, ҷангалзор ва дарёҳои моро муҳофизат намуда барои ҳама кӯдакон ҷаҳони боз ҳам тоза ва бехатар эҷод намоянд. ин марҳилаи муҳим аст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамаи шарикон бояд талошҳояшонро дучанд гардонанд. ҳаёт, саломатӣ ва некуаҳволи кӯдакон дар меҳвари тамоми санъат, стратегия ва чаҳорчӯбҳои маблағгузорӣ марбут ба иқлим гузошта шавад. хизматрасониҳои барои кӯдакон муҳимро роҳандозӣ ва васеъ намоянд, аз қабили ғизо, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, оби ошомиданӣ ва мактабҳои бехатар. мактабҳоро ба зарбаҳо тобовар ва аз ҷиҳати иқлим ҳушманд намоянд. таъмини фарогири об ва санитарияи бехатар 2,6 миллион кӯдакро дар тоҷикистон, ки ҳоло дучори норасоии об ва бемориҳои марбут ба об мебошанд, метавонад муҳофизат намояд. ҳамзамон мактабҳои ба зарбаҳо тобовар метавонанд барои 400 000 кӯдак дар минтақаҳои ба офатҳо осебпазир ва 1,4 миллион дар минтақаҳои ба заминларза осебпазир таҳсили бетаъхирро таъмин намоянд. ҳукумат ва шарикон ба талошҳои зерин вусъат бахшанд. тарғибу ташвиқи таълими иқлим, малакаҳои сабз ва огоҳӣ дар байни кӯдакон барои тарбияи насли боз ҳам огоҳ ва тобовар. истифода ва баланд бардоштани дастрасӣ ба тамоми механизмҳои коҳиш додани хатарҳо ва маблағгузории иқлимӣ дастрас, анъанавӣ, инноватсионӣ ва алтернативӣ, дастгирӣ ва татбиқи роҳҳои ҳалли инноватсионии иқлимӣ, ҷалби кӯдакон ва ҷавонон дар тасмимгириҳои марбут ба иқлим. буҳрони иқлим фаротар аз марзҳост, аммо пешсафӣ низ чунин аст. дигаргуниҳо дар ин кишвари хурд метавонанд дар сартосари сайёра такрор шаванд. тоҷикистон омодааст, ки бо шуҷоат, дидгоҳ ва бо тамаркуз ба тамоми кӯдакон пешсаф бошад. оянда дар дасти мост. биёед онро барои ҳар як кӯдак дар ҳама ҷо ҳифз кунем.